дар вилояти Суғд иттифоқи корхонаҳои саноати сабук ташкил гардид, ки дар ҳоли ҳозир 12 корхонаҳои истеҳсолӣ ба ин иттифоқ аъзо мебошанд. Субҳи имрӯз раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар кохи Рӯдакии шаҳри Хуҷанд аз молу маҳсулотҳои истеҳсолшудаи корхонаҳои саноатии вилоят дидан намуд. маҳсули истеҳсолоти соҳаи саноат, ки дар Долон ба намоиш гузошта шуда буд, аз назари раиси вилоят як гузашта дар мавриди сифат ва навъи истеҳсоли матоъ ва ҳамчунин либосҳои махсуси муҳофизатӣ аҳамияти хоса зоҳир шуд. раиси вилояти Суғд таъкид намуд, ки сифати маҳсулот дар корхонаҳо бояд ба талаботҳо ҷавобгӯ бошад, то барои содир намудан ба кишварҳои хориҷӣ мутобиқат кунад. дар толори хурди кохи ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ҷаласаи яҳкуми иттифоқи корхонаҳои саноати сабуки вилояти Суғд баргузор гардид. ҳадафи асосии он сарҷамъ намудани соҳибкорон ва ҳалли муаммоҳои ҷойдошта дар соҳаи саноати сабук маҳсуб мешавад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода гуфт, имрӯз 90% пахта аз вилоят содирот мешавад. корхонаҳои саноати сабук дар вилоят бояд пахтаро дар дохили вилояти Суғд коркард намояд. ин кор давоми то 3 соли охир марҳила ба марҳила бояд пурра дар дохили кишвар мавриди коркард қарор гирад, таъкид дошт раиси вилояти Суғд. мо имсол пахта дорем, корхонаҳои коркард дорем ва оянда чӣ кор кунем ки ин корхонаҳо мунтазам кор кунад, иқтидорашро истифода барем ва имрӯз айн аст ки мо ҳамагӣ то 8-9% пахтая 10% дар дохил коркард кардем, боқимонда 90% пахтаи мо содирот кардем. имрӯз агар мо шумо муҳтарам мана роҳбарон мутахассисое ки мана солҳои тӯлонӣ ҳамин соҳаи саноати сабук дар вилоят با دستگیری بیواسطه جناب عالی محترم پیغمبر رحمان امروز کار و فعالیت می‌کنیم. ما باید امروز سرجم شدیم که این معماهایی که هست از بین بریم. корхонаҳои саноати сабуки вилояти Суғд бояд бо тамоми иқтидори худ фаъолият намоянд, зеро танҳо бо ҳамин роҳ имрӯз метавонем сатҳи иқтисодии вилоятро беҳтар ва мардумро бо ҷойи кори доимӣ таъмин кунем, гуфт Раҷаббой Аҳмадзода. аз рӯи таҳлили раиси вилояти Суғд имрӯз чанде аз корхонаҳо бо баҳонаи пандемия ва ҳам шароити иқтисодӣ аз фаъолият боз монданд. ҳукумати вилояти Суғд дар ҳамҷойгӣ бо раёсати андоз барои дубора ба роҳ мондани кор кӯмак хоҳанд кард. имрӯз 2650 нафар имрӯз кормандони ширкат бекор. уҷанда хол ҳайдari айби шумоям корхонаи ресандагӣ, корхонаи равғанбарорӣ, уҷа ино хол бисёр бароишон. барои ҳамин мо барои 20-30 имрӯз соҳибкора мусоидат лозим ки ҷои корӣ кунанд. аз ин ҷо корхонаҳои азим معماهای برای دولت و ملت ما معما ایجاد شده. این باید کار کنند و کارخانه استیپلند اکسترکس می امروز راوخانه ما قریب 43 میلیون دلار به راوخانه از نیرو خریداری کرده. امروز یکی از بهترین کارخانه روغنبراری در جمهوری شما است. بدونید نه؟ ما رفتیم از آفتاب پرست بسیار روغنی تازه بگیریم. از خودی همین چیدی با دیگر قریب 7 نمود روغن استحصال میشود. برای چی امروز سر یگان نه رئیس ناحیه نه امروز حکومت محلی نه در نوع اینا باید جای کاری تصدیق آسان میشه. امروز اشیاء خام آوردن در کار، راهش یافتن در کار، شرایط طرفین بستن در کار، شریکان کنید. کی کار نمیکند امروز با چاره بریم. ташкили иттифоқи корхонаҳои саноати сабук дар вилояти Суғд имкон фароҳам меорад, ки соҳибкорон дар ҳамҷойгӣ муаммоҳои худро ҳал намуда барои пешбурди фаъолият ва истеҳсоли маҳсулот ҳамчунин содироти он ба хориҷи кишвар мусоидат менамоянд. раиси ин иттифоқ ба зиммаи соҳибкори муваффақи ноҳияи Ҷабборрасулов Давронҷон Ахмедов вогузор гардид. ӯ дар мавриди ташкили иттифоқ андешаи худро баён дошта гуфт, ки дар ҳоли авҷи пандемияи коронавирус барои рушди соҳаи саноати сабук ҳамҷоя фаъолият намудани соҳибкорон муттаҳидиву сарҷамъӣ аз манфиат холӣ нахоҳад монд. айсоби набудани маблағ, айсоби набудани бозор кор намекунанд. мо якҷоя шуда бозор аввал бозор ва маблағҳои чӣ тавре ки гуфтам мана имтиёзҳое ки бовоситаи банкҳо сармоягузорӣ карда мешавад ба роҳ мемонем.
айни ҳол ҳамин рӯза ҷаласа 12 корхона дар ассоатсия ҳамроҳ шуданд бо оянда мана корхонаҳои сабук одамои соҳибкороне ки бо мана нанги номус бисёр дорем дар вилоят оянда барои ташкил кардани бо корхонаҳои саноати сабук дастгирӣ мекунем. Чӣ тавре ки дар ҳамон ҷо гуфтанд қайд карда шуд ки оиди пешравӣ чӣ дастгирӣ ки аз тарафи ҳукумати республика аз ҳукумати вилоят чӣ хеле ки қайд карданд мана дастгирӣ карда истодаанд. мо якҷоя ваъда медиҳем ки бар марҳила ба марҳила давоми ақаллан 3 сол тамоми корхона тамоми иқтидори вилоята пурра ба кор гардонем. ҳоло дар вилояти Суғд иқтидори пурра барои коркарди пахта то 38500 тонна аст, аммо ин иқтидор аз ҷониби соҳибкорони корхонаҳои саноати сабук пурра ба роҳ монда нашудааст. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзодаро ин ҳолат ба ташвиш овардааст. Вай мехоҳад корхонаҳои саноати сабуки вилояти Суғд пурра бо тамоми иқтидор фаъолият намуда дар бозорҳои ватанӣ ва хориҷӣ муштариёни худро пайдо намоянд. اقل 20,000 تonna باید به کارکرد نخل وقتی اگر بروی خریدار هست نه همه دیدید این فقط ریشته و بودی این شخص میگه اینا بازار دارن هم کارخانه انگوبینه باید گرفته بودن نوشی و شیفی و گرفته محصولات بفروشن ولی این بازار دارن هم کارخانه نساجی خوجند هم میکو خوجند میجه شما خودی آنها را کردن بینید یک کس برای البته این ناز است برای همین حاضر اگر اساسیت سبب تشکیل کنید همین اتفاقی دیدن در کار که همین شده تیز مسئله شما خب هایدار کمک کردن در کار که همین بیاردن کنون ازای برو давоми 6 моҳи соли 2020 дар вилояти Суғд 48 корхонаи истеҳсолӣ ташкил шуда 650 нафар бо ҷойи кӯрӣ таъмин шуданд. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода мегӯяд бояд ҳар як корхона дар вилоят пурра фаъолиятро ба роҳ монад. бино ба таҳлилҳо баъди 3 ва ё 4 моҳи мавриди истифода қарор гирифтан фаъолияти корхона дубора баста мешавад. ба ин ҳолат дигар роҳ додан лозим нест, таъкид дошт раиси вилоят. зеро мақомот ва ҳам иттифоқи корхонаҳои саноати сабук ки имрӯз таъсис ёфт ҳангоми мушкилӣ чунин корхонаҳоро дастгирӣ мекунанд. гузориши Мафнун Шукур ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилооти Хабар.